якумин саволо ҳамин ки устод вақте ки ман мисол намоз мехонам, баъд аз намоз тасбеҳ мегаронем, ҳамин 21 то мисол 33 борӣ 21 тоашро мисол бо дасти рост, 12 тои дигарашро бо дасти чап. саволи ман ҳамин аст ки устод оё бо дасти чап зикр кардан мумкин аст? барои чӣ якун 12таш ба дасти чап? барое ки устод мақсад мехоҳам бо дасти чап ҳам зикр намоям, бо дасти чап гуноҳ кардам мисол, оё дар рӯзи қиёмат худованд мисол пурсон мешавад ки ҳар як аъзои моро дасти чапамон мақсад байти шоҳидӣ диҳад ки кори хуб кардааст, яъне ки зикр кардааст. дасти рост мисол истинҷо намекунад. дасти рост кутӣ истинҷо намекунед. Намегӯед ки якун дасти ростам кутиям истинҷо кунам, намегӯед ку. Он ҳар як кор, ин дасти чап барои корҳои хеле ҳаст. истинҷо, барои қапидани чизҳои нодуруст, масалан нопок, барои хеле. Ин дасти рост ҳамеша барои корҳои пок истифода бурда мешавад, аз ҷумла зикр. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте зикр мекарданд, дасти росташон кутӣ мекарданд, чап хати не. магарам агар ягон зарурат шуда монаду дасти ростатон банд бошад ба кори муҳимтар аз ин, дар ин ҳолат метавонед дасти чапатон кутӣ кунед. Лекин асл бояд зикр дасти рост кутӣ бошад. Аллоҳу аълам.